аз чанд рӯзи ҳавои мусоиди фасли зимистон деҳқонону кишоварзони ноҳияи шаҳринам самаранок истифода бурда кӯшиш намуданд ки ҳарчи тезтар кишт ва шудгорро беталаф ба анҷом расонанд. айни ҳол кишт ва шудгори тирамоҳӣ дар хоҷагиҳои хурду миёнаи ноҳия аз ҷумла дар хоҷагиҳои ба номи ибодулло меликмуродов, исохон ҳамзаев ва хоҷагии деҳқонии наврӯз ба итмом расида хоҷагидорон заминҳоро барои кишти баҳорӣ омода менамоянд. дар ҳудуди ҷамоат деҳоти чӯз 231 адад хоҷагии деҳқонӣ ба қайд гирифта шудааст. имсол дар майдони 180 гектар кишти ғалладона гузаронда шудааст ки дар заминҳои шартан обӣ, лалмӣ ва обида рафта истодааст. деҳқонони мо кӯшиш мекунанд ки ҳосили хуб ба даст оварда шавад, баъди таъмин намудани амнияти озоқавории кишвар саҳмгузор шавад. барои бармаҳал анҷом додани ин тадбири фаровонҳосилӣ ки дар баъзе хоҷагиҳои деҳқонии хурд боқӣ мондааст, дар ноҳияи шаҳрнав аз ҳисоби мутахассисони ботаҷриба ситод ташкил карда шудааст ва аъзои он пайваста рафти корро назорат менамоянд. майдони 600 гектара шудгор кардагӣ ба заминои лалмӣ, аз он ҷудо дар 111 гектараш имрӯз кишти ғалладонагӣ гузаронда шудааст. хай мондагӣ шудгор дар рӯзҳои наздик тамом мекунем. албатта нақшае ки дорем, ғаллакориам дар рӯзҳои наздик ба охир мерасонем. барои беталаф гузарондани кишт ва шудгори тирамоҳӣ дар хоҷагиҳои хурду миёнаи ноҳияи шаҳринав тамоми техникаҳоро аз таъмири куллӣ бароварда ба кор сафарбар карда буданд ва инак боз техникаҳо барои кишти баҳорӣ омодагӣ мебинанд. мувофиқ ба маълумотҳои раёсати кишоварзии ноҳияи шаҳринав, нишондодҳои соҳаи кишоварзӣ соли гузашта дар хоҷагиҳои хурду миёна баланду умедбахш гардидааст. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз ноҳияи шаҳринав барои барномаи иттилоотии Навид.